ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед ва дигар бемориҳои мардонагӣ доред, пас ширкати Шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи Паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. Ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳ табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. Барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати Шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода, ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. ҳамдастаи Александр Волконовский Дэн Хукер гуфт, ки рақиби навбатии чемпион кӣ шуда метавонад. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Ман 100% боварӣ дорам, ки дар муҳорибаи Диего Лопес ва Жан Силва касе ки ғолиб шавад ҳамон барои камарбанд меҷангад, чунки ин ду нафар аз ҳама ҷангварони дурахшони вазни ним сабуканд. Ба ман гуфтанд, ки Диего Лопес барои мухлисон хеле шавқовар аст. Ана Жан Силва ва дастааш бошад барои пешравии худ кори зиёд мекунанд. Чӣ гуна ки ба ман гуфтанд Лерон Мёрфи дилгиркунанда аст. Мавсар Евлоев бошад ба ягон кас шавқовар нест. Ягон кас муҳорибаҳои ӯро тамошо кардан намехоҳад. Оиди Алҷем Стерлинг бошад, пас UFC ӯро бад мебинанд. Аз ҳамин сабаб ғолиби муҳорибаи Диего Лопес ва Жан Силва барои камарбанд меҷангад, гуфтааст Хукер. Хотиррасон мекунем, ки муҳориба байни Диего Лопес ва Жан Силва аллакай ҳамин шаб дар турнири UFC Нохче баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Аллакай пагоҳ рӯзи 14 сентябр дар Қазоқистон турнири ACA 192 баргузор мегардад, ки дар он се варзигари тоҷик баромад хоҳанд кард. Дар карди асосии турнир дар вазни 57 кг Азам Ғаффоров зидди Мхитар Барсегян, дар вазни 66 кг Беҳрӯз Зуҳуров зидди Мурад Магомедов, дар вазни 61 кг Муҳиддин Холов зидди Чермен Гобаев, турнир пагоҳ аз соати 16:00 ба вақти Москва ва 18:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. Ссилкаи телеграм бошад дар описания ва дар якум комментария закрепидшуда. Чемпиони пешинаи вазни сабуки UFC Ҳабиб Нурмагомедов оиди муқоиса кардани Илия Топурия ва Усман Нурмагомедов фикрҳои худро баён кард. онҳо бояд ки муҳориба гузаронанд то ин ки беҳтарини худро муайян кунанд. Одамон ҳар чизе ки хоҳанд мегӯянд. онҳо метавонанд ки Илияро беҳтарин шуморанд ё ин ки Усманро. фикри шахсии ман чунин аст. агар онҳоро ҳамчун ҷангвари ҳаматарафа муқоиса кунем, пас ман фикр мекунам ки Усман зӯртар аст, гуфтааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунам ки ҳам Усман Нурмагомедов ва ҳам Илия Топурия дар вазни сабук баромад мекунанд ва ҳардуяшон ҷангварони бебоғ буда дар ташкилотҳои худ чемпионанд. Усман дар ташкилоти Беллатор ва PFL, Топурия бошад дар ташкилоти UFC. ва чанд рӯз пеш Усман гуфт, ки то он вақте ки Илия маро шикаст надиҳад, ӯро беҳтарин ҷангвари вазни сабук дар ҷаҳон намешуморад. ва бо ин суханҳои Усман, чемпиони вазни сабуки ACA Абдулазиз Абдулваҳабов низ розӣ шуд ва гуфт, ки то он вақте ки Топурия ман ва Усманро шикаст надиҳад, ӯро беҳтарин дар ҷаҳон шуморида намешавад. худи шумо дӯстон чӣ фикр доред? оё шумо бо суханҳои Усман ва Абдулазиз розӣ ҳастед ё ба фикри шумо Топурия беҳтарин ҷангвари вазни сабук дар ҷаҳон аст? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.